командаи бонуғони либостивӣ занҳоеро ки бекор ҳастед ва вақти зиёд доред ба ҳамкорӣ даъват мекунад. агар дар бизнеси маъмулӣ ба шумо пули калон ва вақт лозим бошад, дар кор дар компания Faberlic фақат вақти шумо лозим асту халос. яъне ки бе пул ҳам шумо метавонед соҳиби маблағҳои калон ва тӯҳфаҳои зиёд гардед. барои ҳамин касоне ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд, ҳам тӯҳфаҳои пулӣ ва ҳам тӯҳфаҳои молӣ сазовор мегарданд ва пешравии шуморо мо 100% кафолат медиҳем. марҳамат ба ин рақамҳо занг занед ва пешравӣ кунед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводарони канали Либос ТВ. имрӯз ҳам дар бозори Корвонем 12 дарвоза 6 риал дуйко омадагия. дуйкои ай бутар бубинед, дуйко омагия. на марҳамат бинед. ё размерашон стандартай брукошон қатия расветкои навш омадагия. вообще бо фарқ мекунад. мо сиёмка кардаги будем шумода пештар. ана ё ҳозир бор материали ламираш қати омадагия. бо ин капшон дорам, бо ана хел банча дорам. капшон қати. ана материали ки ай тараф шай, ай сорт набуд. не тигри ки ҳоз дидесем ин набуд. ана ё будан, ана хелеш будан, лекин еш бо новинка омадан. аҷоибот фарқият дорам. марҳамат каси дар кора, мо дастафка дорем тамоми ҷо. размерашон стандартанд. то размери 56 буш метавонед ки занг бизанед, омада харидорӣ кунед, ё ки каси дастафка дар кор мешавад гап занад. айнаи тарафаш бо вообще дига хел фасонош омадагия. материал рамираш, ина остинош. ай тараф санг задагия. як тараф материал модел аҷибут кардагия. ин тараф санги Swarovski. расветка чанд намо дорем? расветка чанд? 5 та расветка пака ҳастай. нархи ё 200 сомон. 200 сомон нархи донашай. метавонед ки омада харидорӣ кунед ё ки заказ кунед. ҳами WhatsApp да фақат бинависед. агар дерам ҷавоб додем, серамно ҷавоб метиҳем. сразу алло нанависед. алло нанависед. фақат ина марҳамат бибинед. как раз вақти пӯшиданшонай ҳозир 4 та расветка пака доранд. метавонед ки шумо тезтар заказ кунед. размерашон стандарт то 56 пуша, нархшон 200 сомон. марҳамат, май дуртар мегирем ки шумо хушрӯтар бибинедшон. ина ёш тигровкош, ана ёш нава. вообще фарқият дорад. пештар нишонтон метавон ки бибинед. ин хели тигр вообще набуд бузург. ина нав омада. касе ки каналда обуна нест, марҳамат обуна шава. касе ки обуна шава, як та лайк мемонед. битонед ҳамира ба ёру дӯстотон падилиса кунед. бохи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро тамошо кунед. худоҳофиз.